дар идҳои наврӯзӣ мутаассифона бояд қайд намуд ки боришоти борон дар бисёри ҳудуди минтақаҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳии ноҳияҳои тобеи марказ ва аз он ҷумла шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ва қисмати ғарбии вилояти мухтарои кӯҳистони Бадахшон боронҳои пуршиддат дар рӯзҳои 21 ва 22 март пешгӯӣ шуда истодаанд ки ин ҳам эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои табиии баландшавии сатҳи оби дарёҳо ва аз он ҷумла фаромадани сангрезиш, омадани сел ва фаромадани тармаҳоро зиёд мегардонад ва дар ин робита албатта кумита бори дигар муроҷиат карда ба аҳолӣ хоҳишманд аст ки дар мадди аввал бояд ки омодагии хешро бинанд. ин ҳам бошад чи аст тавсия умумӣ ба кулли аҳолӣ ба он равона шудааст ки агар дар деҳот зиндагӣ кунем ҳатман бояд ки он обанборҳое ки дар гирду атрофи маҳаллаҳо мегузаранд селпатовҳо онҳоро бояд ки аз патовҳо тоза намоянд ва омода бошанд ба омадани сел то ин ки аз паёмадҳо эмин бошанд ва албатта муроҷиати махсуси кумита ба ронандагоне ки имрӯзҳо нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳи Душанбе-Хуҷанд, Душанбе-Хорӯх, Душанбе-Рашт-Лахш ҷумҳурии Қирғизистон мо хоҳишмандем ки аз 21 то 23 ҳатман бояд ки оид ба вазъи роҳҳо маълумоти пурра ба даст оварда воситаҳои нақлиётии худро омода сохта баъдан сафари худро таҳризӣ намоянд.